ана ҳозир мода шуда азербайҷанҳо тоҷикоро фреб доранд, кредит гирифта дар номашон меран телефон мегиранд, меран ҳар ҷода амхалӣ ҳама занг мезананд, ҳар як кор хитона куш накунем, паспортона темболи натиен да ягон кас бисёр ҷода кида чидеста мебаранд, дар номи ман пул гирифтанд, дар номи ман халӣ карданд, дар номи ман телефон гирифтанд. охи ту худат ном дошта бошед, худат равгир ната як аз дигада марҳамат. телефонои беҳтарин, телефонои хуб, телефонои нағз ба дили пир дастафкар любой ҷои Москва, Тоҷикистон марҳамат занг занед, худмо дастафка мекунем. биё гудро бародароро нишон дегид чӣ чизои хуб дорем, чизои нағз дорем. телефонои оригинал ҳама гарантиш кардем, худам гарант марҳамат. Komron Mobile. Komron Mobile. Ay taraf çalmışsın. Çizeki dar kuray barudar canım. Elektroni da. Çizeki dar. Bu binen xudorosugar xaridorom unam benimarad bisura. Barochi молои хуб качественни чизои беҳтарин дорем, ба ҳамин хотир ҳама меояд. Телефонои нархи арзон. Нархи арзон. А можно брать? Сенош ҳам ҳамаш ҳастад. Любой марка телефон, да? Шумо просто метавонед Instagram-да нависед, иншааллоҳ атлача мегиред. салом алайкум дӯстон, салом алайкум бародарон. Ба тамошобинони канали Кӯла Таҷик саломи зиёд мерасонам. Ба ҳар якояк шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин видеоро падилит сакунед, то дигар бародаро бубина. бародаро ана ҳозир мода шуда азербайҷанҳо тоҷикоро фреб доранд, ба чӣ хел кредит гирифта дар номашон меран телефон мегиранд, меран ҳар ҷода амхалӣ ҳама занг мезананд моро. бародарҷоно ҳушёр шаве, ягон кас шуморо бефоида, ягон одами просто так ягон одам намехеза шуморо як кортон даёрдам намекуна. просто так ҳамчун ҳам хитонам бошед, хитона дар ҷои авваё монед ки мера як кас дар телефон мегире, мете биё ман тара ёрдам мекунам телефон, биё ман тара хали ака видеошона бурор меге, видеои кира бурорем, чихевам видео кунем вая я бор хитон хушру фикр кунем бародаро, накунем дар фреби мардум дода нашавем, дар ҳар як кор хитона куш накунем, паспортона темболи натиен да ягон кас бисёр ҷода кида чидеста мебаранд, дар номи ман пул гирифтанд, дар номи ман халӣ карданд, дар номи ман телефон гирифтанд. охи ту худат ном дошта бошед, худат равгир ната як аз дигада паспорта, як аз дигада ната телефонта аз Сбербанки ман пул синимат кардам. ҳар рӯз моро занг мезананд, акане хали видео бурор, акано хали мардум мо ҳар хел видео намебурорем, видеоҳои мо платняй, видеоҳои мо платняй, любой видеои мо мебурорем платняй. боқӣ сарбаланд хонаобод зинда ва саломат. лайк комментариҳои хуба фаромӯш насозен, фреби мардум да дода нашавен. бисёр духтаро фреб мекунад, она мере тагои падвалода мешине, пули дунёро мегиранд, ай дастатон 30-40 ҳазор, паспортатона мегиранд. наравен, бо мегум ҳамаи знакомства сайтҳои ҳархела кади шинос нашавен. боқӣ сарбаланд хонаобод зинда ва саломат.